салом. хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи панҷшанбе 5 март ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Комиссияи марказии интихобот ва райпурсии Тоҷикистон феҳрасти номзадҳоеро ки дар ҳавзаҳои якмандатии интихоботи маҷлиси намояндагон пирӯз шуданд эълон кард. аксари ин афрод аъзои ҳизби ҳокими халқӣ, демократӣ, мансабдорони аршадӣ, вазорату идораҳои давлатӣ ва вакилони давраи гузаштаи маҷлиси намояндагон мебошанд. аз ҷумла вазири собиқи нақлиёт Хайрулло Асозода, собиқ сардори раёсати корҳои дохилӣ Хатлон генерал Анвар Тағоймуродов, шаҳрдори пешини Кӯлоб Абдуғаффор Раҳмонзода, раиси маркази исломшиносӣ назди президенти Тоҷикистон Муродулло Давлатов аз ҷумлаи барандаҳои интихобот мебошанд. дар миёни онҳое ки курсии депутатиро аз маҷлиси гузашта ҳифз кардаанд, Шукурҷон Зуҳуров, Маҳаммадалӣ Ватанов ва чанд тани дигар номбар мешаванд. дар интихоботи парлумонии рӯзи 1 марти Тоҷикистон аксари курсиҳо насиби ҳизби ҳокими халқӣ, демократӣ шуд ва ду нирӯи умда ҳизби Наҳзати Исломӣ ва коммунисто ба парлумон роҳ наёфтанд. муовини нахуставазири Қирғизистон мегӯяд ки дар гуфтугӯҳо барои ҳалли баҳсҳои марзии миёни Тоҷикистону Қирғизистон пешрафте ҳосил шудааст, вале ҳамоно баъзе ихтилофоти назар боқӣ мемонад. Абдураҳмон Маматалиев дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт ки онҳо умедворанд тарафҳо дар мавриди таъину аломатгузории сарҳадӣ байни ду кишвар ба мувофиқа мерасанд. ман метавонам бигӯям ки дар ҳалли масъалаҳои баҳсбарангез низ ҷонибҳо пешрафт кардаанд. роҷеъ ба баъзе масъалаҳо дар гузашта гуфтугӯи ҷонибҳо хеле тунд буд. муноқишаҳо низ дар байни аҳолии маҳаллии ду тарафи марз рух дода буд. ихтилофи назарҳо дар бораи сохтмони роҳҳо ва пулҳо, дар бораи аз марз фарохондани бозгоҳҳои нерӯҳои марзбонӣ ва амсоли он вуҷуд дошт. мо роҷеъ ба ин масъалаҳо то андозае ба якдигар забон ёфтаем ва бештар ба баррасии масъалаҳои таъини хати марз машғул мешавем. аъзои комиссияи муштараки Тоҷикистону Қирғизистон рӯзҳои 4 ва 5 март дар душанбе дар бораи таъину аломатгузории марз гуфтугӯ доштанд. 465 километр марзи биёни ду кишвар то кунун аломатгузорӣ нашудааст ва соли гузашта дар муноқишаи байни сокинони рӯстаҳои назди марзӣ чандин нафар кушта шуданд. бо наздикшавии иди занон 8 март дар Тоҷикистон тадриҷан нархи гулу гулдастаҳо ҳам боло меравад. имрӯз як дастаи гули наргис 15 сомонӣ ё каме бештар аз $2.5 нарх дорад. қимати гулдастаҳои дигар аз 100 сомонӣ боло аст ва пешгӯӣ мешавад ки то рӯзи ид боз ҳам гаронтар мешавад. гул аз маъмултарин ва маъруфтарин тӯҳфаҳои идона барои бонувони тоҷик дар иди 8 март ҳисоб мешавад ва дар арафаи ид кӯдакон ҳам дар хиёбонҳои душанбе ба гулфурӯшӣ баромаданд. гурӯҳи духтарони ноҳияи Мӯминободи минтақаи Кӯлоб бо боварӣ мегӯянд ки аз сабқати ҷумҳуриявии қайқронҳо дар вилояти Сухт бо пирӯзӣ бармегарданд. ин мусобиқа ба зудӣ баргузор мешавад. Матлуба Раҳматова, сокини 17-солаи деҳаи Душанбеи ноҳияи Мӯминобод, соли гузашта дар сабқати қайқронҳои ҷавон ҷойи аввалро ба даст овард. баъди хоҳараш Ороста низ ҳаваси қайқронӣ кард ва ҳоло онҳо 4 духтари сокини Мӯминобод узви дастаи қайқронӣ ҳастанд ки ба мусобиқоти ҷумҳуриявӣ ҳам роҳ ёфтанд. гузориши комилро дар бораи қайқронии Матлуба ва Ороста дар вебсайти радиои Озодӣ, саҳифаҳои мо дар Фейсбук, Твиттер, Ютуб ва ҳам замимаи махсуси радиои Озодӣ барои телефонҳои ҳамроҳ ҷустуҷӯ кунед.